салом дӯстон, шаби гузашта чанд рақобати ҷолиб аз мусобиқаҳои гуногун баргузор шуданд. Дар Ла Лига бозии дастаҳои Реал Мадрид ва Виллареал диққати зиёдро ба тарафи худ мекашид. мағзи масъала ин ки дар бозии якуми мавсим Виллареал тавонист бар мадридиҳо ғалаба кунад. мухлисони Реал мехостанд иқоршистониро бинанд ва аммо бозӣ куллан ранги дигар гирифт. Унай Эмери 4-4-2 худро ба Астон Вилла бурд. Кике Сетиан ба дастаи хуб омад ва тавонист бо чанд тағйирот онро бозам қавитар намояд. Системаи дастаи Виллареал бо тағйиротҳои Сетиен ва пасмондаҳои тактикаи Эмери хеле қавӣ шудааст. Онҳо нафаси Реалро чунон танг карданд ки ягон қошбардории Анчелоти кӯмак накард. Дар сафи мадридиҳо аввалин маротиба дар таърих ягон бозигари испанӣ ба майдон дар ҳайати асосӣ наомад. Ин омили асосии мағлубияти мадридиҳо буда наметавонад, вале ҳамчун як далел метавон онро дар бохти Реал истифода кард. Мо якбора ба шаҳри бозиҳо гузаштем, аммо аввал лайки шуморо ба ин видео бинем, баъдан сар мекунем. То ҳол подписатсия накарда бошед, вақташ фаро расидааст. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, имшаб Барселона яке аз бозиҳои мушкили худро дар Ла Лига бар зидди Атлетико Мадрид дар меҳмонӣ мегузаронад. Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхуд даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарзида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Виллареал чунон бо ҷуръатона бозӣ кард ки ҳатто дар канор дар баъзе ҳолатҳо бо шумораи бештар прессинг мекарданд. Агар Модрич аз ӯҳдаи бартараф кардани фишор мебаромад, пас Менди навбат ба навбат ба иштибоҳ роҳ медод. Виллареал бори дуввум дар рафти мавсими ҷорӣ Реал Мадридро шикаст медиҳад. Акнун мегузарем ба чанд бозии ҷоми Англия. Ливерпул ва Вулверхэмптон ду дастаи Премер Лига ба дарвозаи ҳамдигар дуголӣ заданд. Тибқи регламент дар сурати мусовӣ дастоҳо бозии иловагӣ баргузор хоҳанд кард. Барои Ливерпул ва гургони ин бозӣ иловагӣ умуман дар кор набуд, аммо чӣ илоҷ? Нюнес дар ин дидор гол зад ва имконияти фаромовардаро истифода намуд. Дар ҳайати Ливерпул Коди Гакпо дебют кард ва тавонист дар голи дуввум паси хуб ба Салоҳ диҳад. Аммо Алисон Бекер худро Лориус Кариус кардани аст. Ду иштибоҳи ӯ ба ду голи Вулверхэмптон оварданд. Тоттенхэм бо ягона голи Кейн дастаи Портсмутро шикаст дод. барои баробар шудан бо беҳтарин нишонзан дар таърихи дастаи шаҳри Лондон Ҷимми Гривс, ҳамлагари шпорҳо Кейнро танҳо як голи дигар задан дар кор аст. Ньюкасл бо ҷоми Англия хайру хуш кард. Дастаи Шеффилд Венсдей бо ҳисоби 2-1 дастболо гардид. Брентфорд ҳам дигар дар ин мусобиқа нахоҳад буд. Онҳоро Вестхэм аз сари роҳи худ дур намуд. Дар Серия А Италия Ювентус бо бозии берангу нураш ғалабаҳоро аз худ карда истодааст. бозии ҳаштум паёпаи Туриниҳо ғалаба мекунанд ва ба дарвозаашон ягон гол сар намедиҳанд. 1-0 вақтҳои охир ҳамноми Ювентус шудааст. бозии диданӣ дар Италия бо иштироки Монца ва Интер буд. То дақиқаи охир Интер бо натиҷаи 2-1 пешсаф буд, аммо дар дақиқаи 90 дастаи мезбони ҳисобро баробар карда Интерро аз ду хол бенасиб кард. маълум мешавад ки дар даври гузашта миланиҳо дар рақобат бо Наполи қувваи зиёдро дар майдон мондаанд. Реал Мадрид дар мавқеи Карим Бензима футболбози навро ҷустуҷӯ дорад. ин метавонад Лаутаро Мартинез аз дастаи Интери кишвари Италия шавад. ҳамлагари фаронсавӣ бо чанд сабаб метавонад ба мадридиҳо нодаркор шавад. якумаш ин ки бо сабби сину сол Бензима акнун осебҳои зиёд мегирад. дар рафти мавсими ҷорӣ ӯ чанд маротиба ба шифохона афтод. бо ин сабаб дар ҷоми ҷаҳонам ширкат наварзид. дуввумин шартномаи футболбози фаронсавӣ мебошад ки ба анҷоми худ наздик аст. тибқи хабарҳо мадридиён нияти тамдиди шартномаи Каримро надоранд. сеюмин албатта сину сол аст. бо тамоми иззату эҳтиром ба Карим сину солаш ба ҷое расидааст. дар Реал бошад ивазшавии наслҳо ҷараён дорад. хати ҳамлаи марказам ба ҷавонкунӣ ниёз дорад. чанд кӯшиш дар симои Мариано Диас, Лука Йович ва чанд нафари дигар бебарор ба анҷом расиданд. Лаутаро Мартинез аллакай дар сатҳи баланд бозӣ кардааст. гарчанде ӯ дар ҷоми ҷаҳон қариб ҳамноми Игуаин бо тамоми имкониятҳои аз даст рафтааш мешуд, дар ниҳоят ӯ ҳамроҳи дигарон қаҳрамони ҷаҳон гардид. дар сатҳи клуб ин футболбоз ҳунарнамоии беҳтарин дорад. Интери кунуниро бе ӯ тасаввур кардан хеле душвор мебошад ва аммо миланиҳо омода ҳастанд ки пешниҳоди Реалро мавриди таҳлил қарор диҳанд. нерадзуриҳо барои ҳамлагари аргентинӣ беш аз 80 миллион евро мехоҳанд. Реал Мадрид ба худ харҷ кард чунин миқдор маблағро иҷоза дода метавонад.
Ваут Вегорст пас аз шунидани ин ном Эмилиано Мартинес дарвозабони мунтахаби Аргентина ва дастаи Астон Вилла аз ҷои ду бор боло парид. Футболзи Нидерландиро шумо пас аз ду голаш ба дарвозаи Аргентина дар бозии мунтахабҳои Нидерландия ва Аргентина фаромӯш накардаед. Ин ҳамлагар ба Премер-лигаи Англия меояд. Дастаи Манчестер Юнайтед футболзи Нидерландиро ба ҳайат шомил мекунад. Бозингари мазкур аслан ба дастаи Бёрнли тааллуқ дорад, вале айни замон ба ҳайси иҷора дар Бешикташ бозӣ мекунад. Бо назардошти ҷоми ҷаҳон омори Вегорс хуб аст. Ӯ 12 гол ва 4 ассист дорад. Метавон вохӯрии ӯ ва Лисандро Мартинезро ҳам дар утоқи либосивазкунии Манчестер Юнайтед тасаввур намуд. Барои Манчестер Юнайтед ҷустуҷӯ кардани ҳамлагари хуб кори оддӣ шудааст. Вегорс метавонад рӯи ҳалли масъала бошад, аммо ба ӯ умед бастан барои бозии устувор ба муддати тӯлонӣ нашояд. Ӯ ҳам бо эҳтимоли зиёд ба муддати ним мавсим ба сафи манчестериҳо меояд. МЮ ба ҳамлагари марказии классикӣ ниёз дорад ва Ваут Вегорс аз рӯи стили бозиаш маҳз чунин бозингар мебошад. Ҳамчун гуфта мешавад, ки МЮ ба Винсан Абубакар, ки бо Ан-Наср шартномаро бо розигии тарафайн қатъ кард, таваҷҷӯҳ намудааст ва аммо эҳтимоли омадани Вегорс ба сафи девғои сурх бештар ба назар мерасад. Роналдо ҳамеша ба ҳар дастае ки равад он ҷо шартҳои муайяне пайдо мегарданд, ки бояд даста онҳоро ҳал намояд. Аз клуб вобаста хоҳад буд, ки ба нафи ки ин нофаҳмиҳо ба анҷом мерасанд. Айни замон дастаи Ал-Наср барои холӣ кардани ҷо ба Криштиану Роналдо бо Винсен Абубакар хайрхуш карданд. Шартномаи бозингари африқоӣ бо дастаи кишвари Арабистони Саудӣ қатъ шуд. Ҳамаи гап дар сари лимит барои легионерон мебошад. Баъд аз омадани Криш шумораи онҳо дар Ал-Наср аз меъёр гузашт. Аз ин рӯ дастаи Ал-Насрро лозим омад то яке аз бозингарони хориҷиро аз саф берун кунад. Интихоб сари Винсан Абубакар афтод. Гарчанде дар ҳайати Ал-Наср чандин нафари дигар ҳам аз хориҷи кишвар бозӣ мекунад, маҳз Абубакарро аз дар берун карданд. Арабҳо бо як тир ду нишон заданд. Барои Роналдо ҳам дар қатори легионерон ҷо шуд ва ҳам мавқеаш дар хатти ҳамла фарохтар гардид. Дигар ягон Винсан ба Криштиану дар хатти ҳуҷум халал намерасонад. ӯ дар он ҷо шоҳу вазир хоҳад буд. Акнун дар Ал-Наср 8 легионер ҳастанд ва ин мумкин мебошад. Абубакар бошад пас аз қатъи шартнома тамоми маблағи мондагии тибқи қарордодашро гирифту акнун дар ҷустуҷӯи дастаи нав мешавад. Роналдо имконият дорад, ки рӯзи 22 январ дар ҳайати клуби тозаи интихобаш дебют кунад. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайр бародарон дар паноҳи Аллоҳ.